وقتی خارجی میبیاد مثال ما یک دولت میریم مثال ایتالیا رایم ما باید پیتزا چشم کرد یا اسپاگتی هم خلاص با فکر من که تشکیل کردن همین کار این کارا باید ما شروع کنیم اول تشکیلاتچی ما باید باشیم آش پختگی در بالای آش انگور مونده است در بالای آش نمیدونم بود چی مونده بود بسیار همین میوگی و چیزای چیندگی بعد همجا من گفتم که آش پلاو چی در کارم بسیار زیادی چی مسئولیت داده میتونید که سه مسئولیتی فایده کند در برای همین شنونده‌های ما ассалому алайкум муҳтарам шунавандаҳои ва бинандаҳои хорика подкаст барномаи мо дар бораи тарабхонаҳо меҳмонхонаҳо ва хизматрасонии берунӣ салом имрӯз меҳмони мо искандар ин кас як тӯли 20 сола ки кори ҳамин фаъолияти дар тарабхонаҳо кор кард охирон 5 сол ҳамчунин роҳбари як тарабхонаи ҳозир номии парфинон ҳастанд. хушомадем. салом алейкум. ташаккури зиёд ака барои даъвататон ба ин подкаст. умедворам ки як суҳбати гарму ҷӯшону як суҳбати самимӣ доираи ҳамин тарабхонаҳо мешавад. мо боварӣ дорем ки аз шумо чанд берун аз шаҳрам кор кардагем берун аз мамлакатам кор кардагӣ ҳастен якчанд маслиҳатҳои фоиданокам гирифта метавонем. шумо аз мо ба як ва аст социальный лестница қати биромадагӣ аз поварӣ сар кардагӣ то роҳбар рафтагӣ шумо биёен шинос кинем кай ай куҷо ин кор ба сар кардед чӣ хел омадед ҳамин кор ба як нақл мекардед дар бораи худатон шунавандаҳои мо як шинос шаванд фаъолияти шумо қати баъд суҳбати маслиҳату дигароро мекунем. хоб ака хоб дар ҳамин соҳаи тарабхона акай раимҷон зиёда 20 сол шуд фаъолият мекунам. касби асосиам ин ошпазӣ аст поварӣ аст. агар гирем ҷиддӣ кори фаъолияти ҷиддӣ 15 сол расо 15 сол шуд сар карда аз меҳмонхонаи ҳаят реҷенси душанбе аз он вақтҳо дар вазифаи шуъбаи стюардинг зарфшу кор мекардам. вақте ки ба ҳайси ошпазӣ анкета пур карда додам ҷои холигӣ набуд баъд рекомендатсия доданд ки камтарак дар шуъбаи стюардинг кор кунед ҷошро шумо мегузорем. ҳамин хел хулоси гап аз ҳамин меҳмонхонаи ҳаят реҷенси агар гирем аз соли 2010 ҳамин профессиональни карьераи ман сар шуд. хоб дар бисёр муассисаҳои калони шаҳри душанбе берун аз шаҳр берун аз мамлакат ба ҳайси ошпаз сарошпаз роҳбари қаҳвахона тарабхонаҳо кор карда омадам. хоб 5 соли охир шуд ҳамчун роҳбар вақтҳое буд ки якчанд вазифаро ба уҳда доштам. ҳам сарошпаз будам ҳам идора мекардам тарабхонаро ба пуррагӣ ва ҳам роли технолога бозӣ мекардам ва ҳам бренд шеф будам якчанд ошхонаҳоро идора мекардам. хулоси гап ҳозир бошад роҳбари яке аз тарабхонаҳои калонтарини шаҳр кохи парфинон ба ҳайси идоракунанда роҳбар фаъолият мекунам. барномаи мо ки ин яки сабабаш рушд кардани соҳаи сайёҳида яке аз сутунҳои сайёҳӣ ин хизматрасонӣ ҳаст. хизматрасонии хӯрокаи умумӣ ҳаст. барои ҳамон мо ҳамин иқдома гирифтем ки ҳамин соҳара якчанд бошам камам бошад як фоида биёрему мардум да фаҳмонем ҳамина аз дарун да. ҳозир дар парфинон кор кардесту бо ғайра ин шумо кейтеринг қатиам кор мекардед як вақто кейтерингҳои масалан хизматрасонии берунӣ акмо ба чӣ хел ба фикрам туғригиш ҳамин хел ҳисоб мехӯрад. ошпазиам кардагед хизматрасониам кардагед. ҳозир шумо ба як вақти тиям ки гӯянд ки кадом тарафа меқапед идоракунии ошхона ё идоракунии зал? идоракунии тарабхонаи парфинон бале шумо қайд кардед як хизматрасонии кейтеринг ба роҳ мондаем ҳамроҳ бо тарабхонаи кохи парфинон.
خب بغیر از راهبری این طرفخانه باز لایحه‌های خودم هم هست. با کار و فعالیت شخصی دارم در همه رشته طرفخانه‌داری. بسیار لایحه‌ها دارم. یکی از لایحه‌ها از کارکرد کرده ایستادم برای رشد ساحه همین ساحه. بسیار یک لایحه جالب است. پیشنهاد هم کردم، دستگیری هم شده است. امید دارم که ماهای نزدیک همین لایحه سر می‌دیم. این هم باشد لایحه برای بهتر نموده صفت خدمت رسانی. خب بسیار رولی کلان بازی میکند. اگر اجازه بدید کم ترک در بارش معلوماتی هم که خب این لایحه از سه قسم عبارت میشد که نام لایحه پروژه رستوراتور نام دارد. خب از سه قسم عبارت است. قسم یکم این آنالیز اودیت طرفخانه ها، آنالیز اودیت گذراندن به خاطر همون کمبودی ها و نارسایی هایی که طرفخانه ها دارند یا که راهبرای طرفخانه بعضی کارها را نمیفهمند. همین آنالیز اودیت کرده ما همین کمبودی ها را برآورده و با مصلحت و با کارکرد با همراهی مؤسسان و راهبران طرفخانه ها همین کمبودی ها را در ساحه علل خصوص در رشته خدمت رسانی سرویس ما برطرف کردن میتیم. دیوم بخشش این کشودن طرفخانه ها از نول، از صفر و مرحله های کشودن طرفخانه ها. یعنی که در وقت کشودن طرفخانه همین مؤسس باید چیکار کرد. 18 پونکت دارد. خیلی همه اونا گفته نگذارم، وقت بسیار میگیرد. از 18 پونکت عبارت است که تو 18 پونکت نقل کردن این به پول گوید. مثلا که کانسالتینگ حساب میخواد. خب همین 18 پونکت باید همین مؤسس یا همین شخصی که طرفخانه یا قهوه‌خانه عموما مؤسسه خوراک عمومی میکشد همین 18 پونکت بسیار رعایت کردنش حتمی است. برای که پونکت‌های به حد ضرور است. یکی از پونکت‌های اساسیش انتخاب جای است. همین جای انتخاب جای بسیار روی کلان بازی میکند برای طرفخانه. یکی از پونکت‌های اساسیش. خب سوم بخشش این بخش یک نویگری در همین ساحه است. فکر میکنم در شهر ما از شهر دوشنبه دایره شهر بیرون بریم. همین شهر دوشنبه اگر گپ بزنیم فکر میکنم در همین شهر دوشنبه همین خدمت رسانی نیست. این مهمانی نخوانده، یعنی که تاینی پاکوپاتل میگن با زبان روسی. یعنی که مقصد من اکسپرت شما طرفخانه داره، شما منو دعوت میکنیم، ما موافقه میکنیم من به همون طرفخانه شما همون کمبودی دارید، میگم من همین در رشته خدمت رسانی بسیار کمبودی دارم، همین کمبودی را آنالیز کرده برآوردم در کار. من مدت 1 ماه یا نیم به همین طرفخانه همچون مهمونی نخونده یگان کس نمیدونه نوعیان آمده شیته خوراک میخورم و تمامی هم کمبودی رو کم نظارت کننده همون کمبودی رو به همین مؤسس پیشنهاد میکنم و مؤسس همین کمبودی رو گرفت فکرای خوب همین چیزی که ما با نمیرسد بسیار این یکی از اینسترومنت‌های نظارتی است که بسیار ضرور است. فکر میکنم که همین لایحه را جاری کنیم، دستگیری شود، دستگیری از طرف صاحبکاران که با طرفخانه کار میکنن حتمی از درگیری. اگر دستگیری نشود کار ما هم یگان معنی نمیکنه. ما بسیار وقت صاحبکارای ما از همین چیز یا ایزا میکشن یا میگن که من خودم میدونم همین کارا میکنم، همین چیزا خیلی شما یک پیشنهادی روی حالش پیشنهادی همین کیش تو همون آدم نه نگوید یگان چیز استراتژیش باز فکر کرده برآمدگی است. بله خب همین خیلی که شما قید کرده در کریم جان همین با بسیاری مؤسسان با عقیده خودشون کار میکنن. با فکر شخصی من در همین شهر دوشنبه زیاده از 80-85% مؤسسان طرفخانه ها صاحبی نیستند که یعنی که شخص متخصص کاری خودشون نیستند که من در تجربه کاری خودم بسیار مؤسسا را دیدم که با دیگر تجارت مشغول بودن و همین طرفخانه یا قهوه‌خانه را برای خودشون میکشیدند. وقتی که طرفخانه را با شخص برای خود کشد هیچ وقت موفق نمیشد. طرفخانه برای مهمون کشیده شود، فکر عقیده مهمون را قبول کرده شود. انا مؤسسای ما اکثریت گفت شما همون فقط فکر خودشون عقیده خودشون میگذارن و از همه بزه باشه که اکثریتی که وا خوردم عقیده شون چی است که عقیده یگانه شون همین است که طرفخانه قهوه‌خانه فقط خوراک است، هیچ نداره دیگه. یعنی که یک تا آشپز خوب میوامو طرفخانه میکشم تمام همش نقد میشه. رستوران بیزنس چی میگه دیگه؟ طرفخانه این یکم اول بیزنس است، تجارت است. پول کرده توانستن در کار، یک سوم خرید، دو سوم فروختن توانستن. دیوم مهمان نوازی است.
сеюм хизматрасонӣ аст, чорум фазои мусоид аст, баъд хӯроки болаззат аст. Анами ақидаи муассисона бояд мо алиш кинем, мо бояд ҳаракат кинем ки ҳамин ақидаи ваё аз боло ба поён биёд, ҳамин аз нол аз меҳмоннавозӣ сар шавад. Не ки аксарияти муассисон тарабхонадорон вале ки соҳавӣ нестанд, худашон таҷриба надоранд. Манам то ҳамин як 5 соли пеш фикр мекардам ки тарабхона фақат хӯрок аст. ин хатои беҳад калон аст акаҷон. Да. Тарабхона акун як фикри худам ҳам гуна, фақат ман як чиз мегӯям, ҳамин коргарое ки ёки одамое ки қативо мехӯрам, тарабхона як 1000 пункт дорад да, ва ҳар якташ ҳар доф ба забони урусӣ гап занам мумкин бошад. Ин барномаи мо ин як чизи барномаи тарбиявӣ бояд 1000 проблема мебурад аз ҷое ки ту аждад намекунӣ, баъд ҳамуна экстрени решение буровардан дар кор да ҳамун ваёда. А бисёре ки вақт ҳамин шумо гуфтаистем, ман аксарият ҳамин гап қати шунидагим ки авқоти бамазза ку любой одам мебиёд мешинад. Лекин гуфти ҳозир гапи роста туғриша гуфтем, бахшиш ки бо гаптона буридам, ҳамин пункташ беҳад ман ба ҳамин махул шуд. Хат давом тиеда мешуд. Хоб ака, барои беҳтар намудани ҳамин сифати хизматрасонӣ ёки меҳмоннавозӣ, мо аввал гуфтам ки аввал ақидаи ҳамин шахсон бояд алиш шавад. Оно бояд қабул кунам. Ҳамиша бояд қабул кунам ки танҳо хӯрок нест. Ин бояд ҳамиша як бахчон як чиз гиранд ки ин тарабхона танҳо тарабхона нест. Тарабхона чӣ қадар мафҳумаш чӣ қадар васеъ аст. Дар дарун як индустрияи калон аст. Дар ин индустрия меҳмонхонаҳо медурад, туризму развлечению тарабхонаҳо ин чӣ қадар калон. Ин ҳамин тарабхона соҳаи хӯрок чӣ қадар барои пешравии давлат, барои пешравии соҳаи хӯрок, соҳаи сайёҳӣ чӣ қадар роли калон мебозад. ҳамин чизҳоро бояд мо пеш аз кушодани тарабхонаи муассиса бояд ҳамеша дарк кунем. Як масъулията ба худ бигирем ки мо вақте мекушоем, мо ҳатман бояд барои аввал меҳмона назари меҳмон чӣ мехоҳад қабул кунем. Баъд фикри мардуми хориҷа кунем ки вақте як турист мебиёяд, як меҳмон аз хориҷа мебиёяд, мо хизматрасонимон бояд хуб бошад. Мо лоақал ҳамин тақсимшаву чизомон бисёри ҳолатҳо менамояд ки пур аз об асту мақсад ҳамин чизҳо бисёр камбудии калон аст дар сервисмон. ҳамин чизҳоя вақте ки ҳамон муассис ҳамин чиза ки қабул кард, ҳамин бигем ки як ба худ вай кард, як цел монд ки ҳамин бояд тарабхона бояд фаъолият кунад барои меҳмон. ҳамин чизҳо даст мекашад, оҳиста оҳиста чӣ мешавад. Но барои ин роҳбарои тарабхонаҳоро мо бояд як намедонам ягон мактабе бояд ташкил карда шавад ки мо аввал роҳбароро омӯзиш гузаронем. ҳамон муассисе ки пеш аз кушодани тарабхона вақти соҳавӣ нест, ба як намедонам як иқдом мешавад ки бе омӯзиши фалон мактаб ҳақ надорад тарабхона кушояд. сертификат дор ин дар бораи ҳар доф ҳар барномаи мо дар бораи ба фикрам ҳамин барномаи моро шумо дида мебиёед. ҳамин мутахассис кори худаш қати нест. ҳамин дар мутахассиси ҳамин кор ки нест, вай наметавонад ки ҳамин корро пеш бурдан. мутахассисо қадр надоранд. шумо ин чиза медонед ки ягон ман надидам ки ягон мутахассиси нас қадр дошта боша. барое ки бисёр ҳамин соҳибкоро медонанд ки ман пула мондаму ман сохтмона кардаму мутахассис ай сабаби ки ай пушти донишу илму донишу рафтагӣ вай ҳамун капитале ки масалан ҳамун сармоягузор надорад омада ҳамун одам соҳибкор қати мегӯяд ки биё ҳамин хеле корра кунем, мутахассиса кам гӯш мекунад. ин чиз ба фикрам бисёр мо ба ҳаст. ин чизо ҳаст. акн худо ба шукр мо хеле қати редка одамое ки ҳамин одамои намефаҳмидагӣ қати вохӯрдагиҳо корхонаош авҷ гирифтагӣ ин чиз аст. лекин аксариятш ки бисёр одамо қати суҳбат мекунам фаҳмиш надорам, барое ки як чӣ мегӯям фақат пул кани пул чӣ ман дистодам авқотата нигоҳ кун и всё да и ойлики калон доданӣ нестанд. бисёр вақт соҳибкоро як чиз доранд ки ойлики ҳамин одам ки як 5000 ойлик дод, ҳамин коргарат 5000 кор карда метиҳад. айвайда зиёд кор карда наметиҳад. хеле одаме ки нестад ки мӯъҷиза бошад ки 10 сол ё 5 сол ҳамин 5000 ти 10000 кор карда тиҳад ва як одам беақл баъд мефаҳмад ки ман чӣ ба ман 5000 кор карда достодам, лекин кори ман 10000 нарх дорад гуфта ва як рӯз мефаҳмад
омад ин чизаш ҳам ҳаст. Автоматизатсия ин тарафи количествода масалан пулаки назорат кардани оид ба фоидаи корхонашусоз, лекин як камбудиш ҳаст ки назорат оид ба фоидаш ҳасту оид ба сифати кор нест. ҳаминаш хел хоб сифати хизматрасонӣ камбудиш асосиш ҳамин аст ки ҳамон якум гуфта гузаштам системаи омӯзишӣ нест. ҳама сабаби асосиш ҳамин аст. дуюм ҳамин ки сабаби асосии сервис суст буданаш пешхизматҳо барои тарафхонадоро қадр надорад. чӣ қадаре ки ошпаз қадр дорад, пешхизмат қадр надорад. Ошпазам қадр надорад? Не, ба ҳар ҳол ошпаз кам, хеле ошпаза камтар. барое ки ҳамин пешхизматҳоро аксарият тарафхона аҳамият дода бошад, ҳамчун волонтёр қабул мекунанд. бисёр иваз мешавад пешхизматҳо. 1 моҳ 2 моҳ 3 моҳ бисёр кор намекунанд. барои чӣ? барое ки онҳо як маоши муайян надоранд. аксарияти ҳолатҳо ба кам тарафхонае аст ки ба пешхизмат маоши муайян метиҳад ҳар моҳ. пешхизматҳо бисёртар ба ҳамун фоизи аз даромади меҳмон қабулкардаи худ мегиранд. ба ҳамин хотир ҳамин чиза нодида мегиранд роҳбаро, ҳамин чиза аҳамият наметиҳанд. барои ҳамин сифати хизматрасонӣ поин рафтан мегирад. агар ки пешхизмата мисли ошпаз ақаллан қадр кунану қабул кунану вайкунам, ман фикр мекунам ки ҳамун пешхизматам кора ҷиддӣ мегирад. ва бо яке аз сабабҳои дигараш система мотиватсионӣ надорем ака. яъне ки як коргари хуб аст, як пешхизмати хуб аст, ҳамон қадр намекунем, система мотиватсионӣ нест, мақсад аз ҳамин кор дилаш мемонад мақсади худ. чӣ хеле таъми фикри шумо дар бораи рушд кардани ошхонаи миллӣ? ман масалан фикри худам шунавандао бинандаоям медонанд ки фикри худам ман як ҳамин чиза кашф карда, як аз пушти ҳамин чиза бояд мо пешниҳод кунемда, бояд любой чиз, ҳамин ҳама чизе ки ҳаст бояд як қисм бояд этника монаду мондагиша бояд худамо хушрӯ карда тиему ҳамин чиза эваз кунем. барое ки вақте ки мо қадима доштем чизои нестерилне буд, масалан бисёр вақт қабул набуд. ҳозир уже замона дига аст. ҳамин чиза аз худ кашф карда, аз молои худмо кардан чӣ нигоҳ доред ҳамин чиза? барои хӯрокҳои миллии худмона муаррифӣ кардан, муаррифӣ кардане ки аз нав сохтани як ҳамчун как лаборатория боре. фаҳмидам. хай аку барои муаррифӣ кардан, яъне бренди кардан гемагара хӯрокҳои миллимона. баъзе хӯрокҳое ки дорем ки дар тамоми ҷаҳон маъруф аст. оши палав, манто мисол. хоб хай шакаробу қурутобу самбуса, ин хӯрокҳое ки ман фикр мекунам ки тамоми ягон сайёҳ ҳамин Тоҷикистон биёяд, ҳамин хӯрокҳо албатта бояд мечашад. ҳаминам як иқдом доштам як чанд сол пеш барои бо соҳаи саҳоӣ кор мекардем, болои ҳамин хӯрокҳои миллӣ муаррификари ҳамин анъанаву танзим ва чизои анъанаҳои миллии худмон, дардӯзӣ, гулдӯзӣ, фалон фалон. баъд дар даруни ҳамон хӯрокҳои миллиам буд муаррифиш. барои рушди соҳаи саёҳӣ солҳои 2019 пеш аз пандемия буд. ман ҳамин дар риштаи ҳамин соҳаи хӯрокҳои миллӣ муаррифӣ карданаш кор мекардам. мо ҳамҷа як лоиҳа ташкил карда будем. барои ҳамин як мисол лоиҳаи бисёр дурудароз аст. барои ҳамин мо як бояд дар ҳамин маркази шаҳр ҳамун солҳо мо як ния доштем ки як чойхонаи миллӣ бо консепсияи ҳамин барои хориҷиҳо замонавӣ ака. бале ҳама фақат хӯрокҳои миллӣ, ҳамаш, ҳатто ҳамун номгӯи хӯрокҳош то ҳозир ман хонава тайёр истодааст. ҳатто ҳамун хӯришош, ҳамун салата ва ёш ҳамаш миллӣ. ҳама баъзе хӯрокҳош ҳатто хӯрокҳои авторӣ худам мисол тайёр кардаму экспериментировать кардам вай кардам. ҳамун як зиёда аз хато накунам 30-40 намуд хӯрок дорад дар умум ба хоришу ба ҳамаш якуму дуюмаш. мо ҳамин чиза нақша кашидем, бояд вай мекардем. пандемия шуд, пандемия мо нақшаи моро вайрон кард, дигар ҳам хе монд. хоб барои муаррифӣ кардан ана ҳамин чиз дар кор. як ҷои махсус бояд шавад. вақте ки хориҷиҳо мебиёянд, лаборатория бор инҷо, ранги лаборатория гуфти шумо борӣ. вақте хориҷӣ мебиёяд, мисол мо як давлат мерем, мисол Италия равем, мо бояд питса чашем ака ё ки спагетти, ҳам хелас хӯрокҳое ки ба ё як хӯрокҳои номдор доранд. мо ҳамин хелакаҷон ана ин хӯрокҳои номдор мона, мо бояд як коре кунем ки тамоми дунёро муаррифӣ кардан. барои ҳамин як гуфти шумо як лаборатория бори, як ҷой дар кор. вақте хориҷӣ омад, хӯрд, аз рӯи неки технология рӯи стандарт бояд тайёр шавад. ҳамин мисол оши палав
хай ошпала ки ҳозир чанд бисёр акун як чизе спор нест буд як чизи дигар акун ман чӣ ба гуфтодам ки ҳамин чиза кашф кунем мо мамлакати навем мо навбунёдем хеле гиред мо тарихи тӯлонӣ дорем мо тарихи мумкин 6000-7000 сола дошта бошем лекин истиқлоли мо манами истиқлоли мо ин кам аст ҳами 30 сол мо нав 30 сол 33 сол мо дар истиқлолиятем хеле гиред садҳо сол мо истиқлолият мумкин надоштем мумкин ба 500 солҳоям надоштем истиқлолият ҳозир ки мо навбунёд ҳастем ҳамин тариха буроварда бар чизи наво қати эваз карда як чиза намоиш карда тариха навистан мумкин ку ҳозир карда бале мешавад ҳозир гиред аграрникои моам ҳама чизе ки ҳаст буроварда метавонанд ба фикра бале ҳамин бо яке аз ҳамин лоиҳа ба яке аз пунктош буд ки мо бояд ҳамин хӯрокҳои миллимона на танҳо хӯрок ҳамин анъанаҳои миллия ҳамаша дар тамоми дунё мо бояд сар карда аз ҳамин давлатҳои ҳамсоя бояд муаррифӣ мекардем мерафтем дар давлати ҳама ҳамсоя бо дастгирии ҳукумат мешуд ба бонки ҷаҳонӣ дастгирӣ буду чандин ваё дастгирӣ буд ҳамин лоиҳа ба ҳамин муаррифӣ карда тамоми дунё ба фақат хӯрокҳои миллимона ин мешуд ки тоҷикистони кӯна тоҷикони нав мешуд як чизи нав мешуд акун моам ҳамчун хай чанд бор гуфтем ки мо ҳам соҳаи худамона мефаҳмем ман бисёртар акун тарафи дигар соҳаҳоро намефаҳмам ҳамин булгак гуфтагӣ борем бояд одам грушикиша кунад ин кор сохтмончиша кунад ошпаз ошпазиша кунад акун ки мо бисёртар худамона мутахассиси хӯроки умумиа ҳисоб мекунем бисёр вақт ман ҳамин чизо қатъиямо мехӯрам ман бисёр пешниҳод метиҳам ки ҳамин хӯроки умумии мо на ин ки ман ҳамин таърихӣ бошад бисёр вақт мо агар дидагӣ бошед ресторанҳои таърихӣ мегиранд ҳама чиза кӯҳна мекунанд чакани кӯҳна мекунанд не ҳамун темаи ҳамин классика ратиен мондагиша аккуратно хушук карда ҳамун одам қабул кунаду на ин ки ҳамун чиза воссоздават кардан дар масалан ман хеле чизои қадимаро намонеду лекин ҳамин гуфти як вай ки атмосфера или ҳамин чизи додан дар кор ки чтоб ҳамун одам ҳамун афсона да ғалтидагӣ боринш бояд шавад афсус таърихи қадими тоҷик ба ғалт аст афсус мо ба акун бисёр вақт таърихи қадима иё хиёл мекунам бисёр одамое ки ошхонаошонам дидам худам ҳамин кор кади як бор вохӯрда будам қадима чиз қатӣ мекунам вай фарқаш нест вай бамазами бемазами пеш ҳамина мекарданд ҳамин пешниҳод мекунанд ҳамина мутахассисоя дорда мо мамлакати ҳозир пеш аз ҳамин гуфта будам як нав бунёд ҳастем нав таъсис ёфта мамлакати ёш мо бояд ҳамин ҳар як соҳа кори худашда профессионал нада биёяд ба фикрам рушди мо тезтар мешавад бале акаҷон бале ҳар як соҳада гуфти шумо ҳама агар кори худаша кунад ҳама соҳавӣ бошад ҳар як соҳа ки пеш рафт давлат оста пеш мерад муаррифгар мешем сайёҳӣ ҳамин як дарёи калонӣ омади рушд аз чӣ мешавад масалан инвеститсия мебиёд ҳамин сайёҳои омадан ҳаминҷа ки дидан дар бораи мо гап задан мераванд як мефурад маъқул мешавад як хӯроки бамаза мехӯрад афсус ки камакак ҳамин кор қати мо кам кор мекунем мо бисёр вақт платформое ки ҳастанд масалан мо ба аҳамият ҳам наметиҳам ҳамин чизоро масалан TripAdvisor да поисковикҳои Google да бисёр аҳамият наметиҳанд ҳамунҷа дар бораи мо ҳама чӣ нависта рафтагӣ просто ҳамура як гуфти ки ҳозир гуфти шумо да бо як чизи дигар хуш карда як лаборатория борин кор карда як чизи масалан развиват кардани хӯроки миллӣ хӯрокҳои тоҷикистони навин номуша гузоштан тоҷикистони нав баъд шумо қати пеш аз гуфтагӣ борин кам шиносем гиред ки обши темамон кам хиёл мекунам ки бо дальнейши бисёртар мо суҳбат мекунем қати шумо гап мезанем барое ки мо як иқдом дорем масъалае ки акун бо ҳамун чизе ки мебиёяд пешниҳоди шумо гуфтем хӯрока оз гап застодем пешниҳоди шумо кӣ бояд ҳамин кора ташкил кунад чӣ хеле дастгирӣ шавад фикри шумо ташкил кардани ҳамин кор ин корро бояд мо шумо кунем аввал ташкилотчӣ мо бояд бошем барое ки мо шумо соҳавием дар ҳамин соҳа кор мекунем ин ҳам шахси дар ҳамин соҳа кор мекардаги ташкил мекунад
шахсан ман агар ман дар ҳамин хӯрокҳои миллии худмон беҳад бисёр кор кардагӣ, бисёр шиносам, бисёр экспериментировать кардагӣ, бисёр хӯрокҳои ҳар ноҳияҳо ҳами Тоҷикистон қариб тамоми ноҳияҳо гаштаам. Дар ҷо чӣ хел шакароб мекунад, дар ҷо чӣ хел қуртоб, дар ҷо чӣ хел ош талор мекунад, қариб ҳамаша дида биромадам. Аввал ки мо бояд ҳамин чиза як пешниҳод кунем. Ман фикри ман агар бигӯед, мо бояд пешниҳод кунем ҳамин чиза. Пешниҳод ба куҷо кунем? Ман фикр мекунам пешниҳод ба ҳукумати шаҳр кардам. Ҳамин пешниҳод кардам ки мо ҳамин хӯрокҳои миллимона, ҳамин хӯрокҳои қадимиро гирифта, мо аз нав ба формати нав бояд пешниҳод кунем ба хориҷиҳо. Вақте ки онҷа дастгирӣ шуд, баъд тамоми специалистои соҳаи хӯроки тоҷикиро ҷамъ кардам. Акум бар диди ман чӣ хелда хӯроки нав, масалан бисёр вақт мо да меҳмоно мебиёянд, мебаранд меҳмонро, масалан ҳаракат мекунанд, як занаки чаканпӯш ҳурмат мекунанд занакҳоро, авқоти миллӣ карсодааст. Лекин одаме ки хӯрдагӣ ҳамон чиза хӯрда ҳаловат бурдагӣ нест. Необычный мегӯям бисёр вақт ҳамин чиза ки надидам ки ягон авқоте ки моро меҳмононро бурда бошанд, хӯрда бошанд, ина чӣ хеле бошад. Да, ина бояд бо гуфтаистам ки меҳмоннавозӣ мо даем кам-кам ҳамин эваз кардан дар кор сайёҳида. Илоҷ боша ҳамин як чизи профессионалӣ додан дар кор, як ширинии профессионалӣ. Бо як камбудии дига дорем ки мо масалан бисёр вақт нигоҳ мекунем, ҳамин маърифӣ мекунам блогерои мо. Хай шумо мутахассиси ошпазе, манам ҳамин соҳада ҳастам, манам омадагим технологам ҳастам, ман медонам кадом продукт қати туғри мекунад. Бисёр вақт чашма мебурад. Шумо ҳамин чизо қативо мехӯред? Сочетание вкусов шумо назар доред? Мебинед ки блогерои мо масалан авқотое ки мекунанд, ҳамин миллӣ гуфта пешниҳод мекунанд, як намуд мекунанд ки мо ки як хӯрда омадагӣ худамо тайёр кардагӣ 20 сол 30 сол дар даст мо корчаву дидагӣ ҳамин чизоро шумо чӣ хел мебинед? Чӣ хел ҳамин чизо? Бале, манам бисёр вомехӯрам ака. Ҳолате буд ки ош пухтагӣ дар болои ош ангур мондааст. Дар болои ош намедонам бо чӣ монда буд. Бисёр ҳамин мевагиву чизои чиндагӣ. Баъд ҳамҷа ман гуфтам ки охи оши палав чӣ дар корам, бисёр зиёдтӣ. Як чиз зиёдтӣ акои ба фикри худаш ҳамун ошпаз як навигарӣ кардааст, зебу зинат додааст. Гуфтам охи оши палав бояд оши палав бошад. Мо акум бисёр вақт ҳавасмон аз чӣ омада ҳамин ошхонаву ресторан қати будем, аз аввал ҳамин Джеймс Оливеру, там Гордон Рамзи ҳамунояро тамошо мекардем, баъд ҳамин медидем, ҳамин чиз ҳавас мекардем. Ҳозир мана акум бо бинандамон вай нагад ки мо таъриф карсодем, ман ҳозир блогерое ки Узбекистон карсоданд, чизое ки мекунанд, як чизи аҷоиб мекунанд, як чизи нав мекунанд. Афсӯс ки аз они мо ҳамин кӯна вайрон мекунад. Ҳамин чиз аст, ҳамин чизе ки қадимаи будагӣ вайрон мекунад. Ҳамин барои ҳамун ман таклифи шуморо боварӣ дорам ки гӯш мекунанд. Таклифи мана ягон кас то гӯшаша мерасад. Ина апел ба умедем ки ҳамин агар кор шава ки бо як чизи дига аст ки мо якдигаримона кам мебинем да, якдигаримона ҳурмат намекунем. Як ҷамъ карда, як гилдия алянса ягон чи ташкил карда дар байни повро якдигариша ҳурмату иззат кардан шаванду якдигариша боло набинанд. Ҳамин чизам бояд кардан дар кор. Ҳамин ба фикри шумо чӣ хел карда мешавад ки ҳамин моделе ки то ин поврое ки мо медонем ки мо мардуме ки ҳастем ки мо агар шӯрбо пазам ман мегӯм ай ҳамада шӯрбои ман зур мепазам, дигаро ҳурмат намекунам. Лекин ҳамин чиза номусӣ кунему, ай номусӣ патриотида гузарем, бигем ки монед биёед якҷоя ҷамъ шавем, ҳамин чиз реальне ҳаст. Бале ака, агар Федератсияи Русияро пример биёрем, дар Қазоқистон, дар Федератсияи Русия ҳамин шеф-поваро, рестораторо як шоу доранд, постоянно гастрономический ужин ташкил мекунанд. Тамоми шеф-повароам ба қота ҷамъ мекунанд. Яке аз ҳамин чизош ҳамин ҷамъшавии ҳамин поваро. Ҳамон регион тамоми шеф-поваро ба қота ҷамъ мешаванд. хӯрок метиҳанд онҷа, ҳаҷву стендапу бисёр чизо ташкил мекунанд. ҳамҷа ҳамаон ҷамъ мешаванд, ҳам ҳаҷв, ҳам стендап, ҳам хӯрок рақобатӣ мешавад. Кадомаш ба мазза тайёр мекунад, чӣ мекунад. ҳамки оста байни якдигар клуб, як общество шудагиянд. Фалон ҷода, фалон тарафхонада, фалон чиза гастрономический ужин.
ҳама ҳамин шеф-поваро, ҳамин клуб ҳама ҷамъ мешаванд, ташкил мекунанд, мешинанд. Ман фикр мекунам, ки ҳамин просто предложение ман, иқдоми ман ҳамин, ки мо бояд ҳамин мо ҳаракат кунем, якта клуб ташкил кунем. Ассоциация ҳаст дутта? Но, ҳасту. Хорошо, ҳамин чиза як чӣ кардана кор. Ҳамин шеф-поварои бақувват, технолого ва роҳбарони тарабхонаро дар ҳамин ассотсиатсия ҳамаша ҷамъ карда, рақамҳои телефонҳошон як рӯз як ҷамъ карда, як иқдом мондан дар кор, як мода як бор ҳамин якта ягон чорабинӣ ташкил кардан дар кор. Фикри нағз, лекин мана ассоциатсия 10 сола, 15 сола бо яктаи дигар 5 сола, чанд соли дигар шудааст. Як чизи дигар шумо мана 20 сола мекарда, 5 сол дар сардори корхонаен, шумо дар ассоциатсия ягон бор омада ягон пешниҳод кардаги ҳаст? Кохи суруш ба аз Ӯзбекистон эксперто буд. Бале, иштирок кардам. Якум бор иштирок кардам. Бале, бале. Ҳамин ин форум бисёр бовар кунед, ҳамун специалисте ки аз Ӯзбекистон буд, яке аз рестораторҳои бақувваттарини Ӯзбекистон, номаш камтар фаромӯш шуд. Санҷар, бале. Основатели системаи автоматизатсияи ва фикрам Java, бисёр эксперти хуб, бисёр суханои хуб, бисёр приложениҳои зур карданд. ҳозир ба наздикӣ дар Ӯзбекистон ҳамун форум дорад бо намука зира кимчи вай гуфта чӣ мекунад. Мо акун намояндааш ҳастем ки гуфтадем шумо диде. Ан ҳамин чизо, ан ҳамин бисёр шумо саволи хуб дода, ҳамин чиза бисёртар ташкил кардан кун. ҳамун эффективнисти ҳамун коре ки ташкил кардан, шумо ҳам мутахассис буден, вай эксперт буд, якчанд экспертҳои дигар иштирок карда буд. Ман барои ки чӣ савола достадам, якум форма ман иштирок карда будам, гӯш карда будам, дида будам. Анамин дуюм формда эффективнисти ҳамин чиза дидед ё не? Бале, ман барои худам дидам ака. Дар ҳақиқат дар гирд ҷамъ шудан? Бале, ҷамъ шуданам буд. Хай унҷа рестораторҳо бисёр набуданд. Хай буданд роҳбари тарафхона як касарои буд. Хай буданд рестораторҳо буданд, не ки бисёр набуд. Ман бисёр надидам рестораторҳо яка. В основном тоҷиро буданд, тоҷирои ҳар соҳаҳо буданд. Лекин ҳамин дар бораи ҳамин тарафхона, бизнес тарафхона, ҳамун Санҷар бисёр суханои хуб, бисёр приложениҳои беҳтарин карданд. Ман бисёр чизое гирифтам. Акун форма кардан даям акун ин гапи чихелаи форма бо ҳамин хеле шудаги ки форма ташкил кардан, раҳмат барои вайо, лекин бо ҳамун чиз ки ҳамин мутахассиси дигар соҳа да даромад. Агар ки ман фикри ман форм бояд мешуд ки унҷа дар доираи фақат ресторани бизнесо барои аралаш буд. Бале, бале. Баъд дуюмаш, шумо дар вақти иштирок кардани ресторани сол, мо дар пешаи шумо одамо қайси суҳбат карда будем, ҳамун одамое ки дар шумо буданд, барои ресторани сол шуданда чӣ стандартҳо дорад? Чиро шумо риоя кардем ки? Хоб, барои аввалан ки дар иштирок кардан дар ҳамин ресторани сол, мо ягон тайёрии ҷиддӣ надидем ака. Ман худам как ҳамин мутахассис ҳамин соҳа, кори ҳамарӯзаи мо ҳамин ҷиддия акаҷон. Тозагии дараҷаи аввал, хизматрасонии дараҷаи боло акаҷон. Хӯрокҳо аз рӯи стандарт пухта мешавад, тех картаву тамоми калкулятсиони карта ҳама ҷо ба ҷо. Вақте ки ҳамин омадан барои ҳамин ресторатори сол гуфта комиссия омада даромад, мо ягон тайёрии ҷиддӣ надида будем. Мо ҳамун фаъолияти коримон ҳама вақта бори буд. Омада тамоми чиза назорат кардан, ҳама дида биромадан, ягон камбудии ҷиддӣ наёфтанд дар тарафхонаи мо. Ҳамаш ҷобаҷо буд, ҳуҷҷатгузоримон ҷобаҷо буд. Аз ҳама чизи асосӣ сару формаи коргаро ҳамаш аз рӯи стандарт акаҷон. Тозагӣ ҳама чи қоидаӣ буд ака. Ягон проблемаи ҷиддӣ надоштем. Хай баъд мо ҷои аввал нагирифтему, мо ҷои панҷгонаи беҳтарин шудем дар шаҳри Душанбе, тарафхонаи панҷгонаи беҳтарин ва маъмурам, яъне администраторам беҳтарин администратори сол шуд. Баъд дар ноҳияи Фирдавсӣ, мо ки ноҳияи Фирдавсӣ ба ҷойгир шудаем, худам беҳтарин роҳбари тарафхонаи соли ноҳияи Фирдавсӣ. Хай бисёр ҷоизаҳо гирифтем, сарошпази беҳтарин шуд, сарошпазам мо. Хай мақсад ки мо ягон хеле гӯем ки тайёрӣ надидем ки ана ҳозир комиссия мо ҳама вақт тайёр акаҷон барои қабули меҳмон. Ана бо як акун саволи як стандартӣ дорем. Мо барои ҳамин шунавандаи мо, барои
коре ки ошхона кардан шумо мо як чиза гуфтем ки одамо номутахассис ошхона кушосос чӣ бояд ҳамин одам кард чӣ маслиҳат метиҳед мана ваз мехоҳад ваз соҳаи масалан мана ин кас оператор режиссёр мехоҳанд ки ресторан кушодан чӣ маслиҳат дода метавонед ки се маслиҳати ҳамин фоида кунад барои ҳамин шунавандаои мо якум маслиҳати ҳама асосишака вақте ки як шахсе ки дар ҳамин соҳа кор намекунад идея пайдо мешавад тарафхона кушоданӣ мешавад хоҳиш мекунем ки як специалистро даъват кунад як специалисте ки ҳамин соҳаро мефаҳмад ҳама чизи асос ҳамин хишти аввалро гар меяд меъморкаш то ба охир меравад деворкаш ҳамун бизнес план консепсия хишти аввал аст аку бисёри тарафхонаҳо ку бизнес планам накарда тарафхона мекушояну якум маслиҳат ҳамин бояд як шахси соҳавиро даъват кунад агарам набошад маслиҳат ҳамчун маслиҳаткор ҳамонро бигирад маслиҳати ҳамон кати кор кунад дуюм маслиҳати ҳамин қавӣ ҳамин аст ки якта шефповури бақуввати шефповур ба забони русӣ мегӯям предприниматель бояд бошад ки ҳамун ҷобаҷогузории техника ва технологияро бояд фаҳмад сохтани меню таҳияи меню теҳкартҳо ҳама ҳаминро бояд карда тонад дуюм дар управленӣ барои ёфтани роҳбар барои идоракунандаи тарафхона саросима нашавад якта идоракунандаи бақувват биёванд ҳамин дар аснои ҳамин ду одам тарафхонаи ҳамин сохта мешавад ва ояндаш хуб мешавад хоб дигар маслиҳат ҳамин ки шахсе ки аз берун мехоҳад тарафхона кушояд баъд риштаи ҳамун финанси модела бисёр изучат кунад яъне achota учота бисёр ҳама чизи важни момент аст ҳамин чиз дар ҳисобу китоб бисёр роли калон мебозад бояд ҳисобу китоби тарафхонаро ҷиддӣ аз худ кунад ба фикр мекунад ки вақти бисёр як моҳ вақт мегирад максимум ҳамин се чизи асосиро агар риоя кунам ман умед дорам ки боқимонда чизош оҳиста оҳиста дар ҳамин даруни ҳамин тарафхона аз худ калон мегирад ҳамин дута одами бақувват ҳамина оста оста соҳавӣ мекунад бақувват мекунад агар ки маслиҳат гӯш мекардагӣ одам бошаду фақат ақидаи худша пеш мекардагӣ шахс набошад мо бод як анъана дорем як анъанаи якун барои шунавандамон барои бинандамон мо аз бисёртар анъанаи мо худамон ягон одаме ки дар ютуб канали мо дар комментария мемонад ягон чи туҳфа аз меҳмонмон мепурсем ин як чизи анъана шудагӣ шумо барои нависандаҳои комментария дар таи канали ютуби мо чӣ туҳфа дода метавонед ман фикр мекунам ки беҳтарин туҳфа агар ягон ҳамин коргари соҳаи тарафхона бошад комментария хуб шавад беҳтарин шавад як ҳафта бепул бе ягон чиз ман бо ҳамон мастер-класс мегузаронам хоҳ ошпаз бошад хоҳ маъмур бошад хоҳ пешхизмат бошад як ҳафта вақт ҷудо мекунам биёяд ман бепул як соат бо ҳамон кас дарс мегузарам дар ҳамин риштаи худша ӯро бо қавитар мешавад бо ягон чи материални ягон чи подарка фартука ягон чи диплома сертификатам ана акара ҳамҷон бисёр як напоминат кардед ман бисёртар ба ягон ҷо сафар мерам ягон обучение мегузарам ягон кори тарафхона мекунам бисёртар кител туҳфа мекунам марҳамат шунавандаои мо мана шумо ба шеф Искандар барои комментарияи навз фикри навз навистанатон як ҳафта мастер-класс ин дарс додан бо ғайра ва памятни падар гуфтагӣ борин туҳфаи ёдовар китил нависен хушомаден раҳмат ки шумо вақти ҳамин қимати худатонро дариғ надошта омаден ягон фикр дар бораи мо ягон савол дошта бошед марҳамат мо тайёрем гӯш мекунем акай раҳимҷон манам бисёр вақт як зиёда аз ба фикрам 5-6 моҳ шуд мо дар ҳамин интернет якдигарро пайгирӣ мекунем ва бисёр ҳама барномаҳои шуморо подкастҳои шуморо ҳамаро тамошо мекунам бисёр иқдоми хуб бисёр специалистҳои хуб иштирок мекунанд суханҳои беҳтарин ман барои худ чизе мегирам ман фикр мекунам ки бояд ҳар як шахси ҳамин
дар ҳамин соҳа кор мекардаги ҳамин подкастро тамошо кунад. ҳозир ягон реклама ягон ҷои вайне ҷиддӣ мегӯм ака бисёр чиза гирифтан мумкин. Вақте экспертҳо бисёр шудан гирифт, ҳар як ақидаи худшро мегирад, як чи гирифтан мегирад. барои ҳамин бояд гуфтаниам ки ташаккури зиёд ака барои даъваттон. бисёр хурсанд шудем бо шумо шинос шудем ай наздик. ин озод суҳбат кардем. чизе ки дар дарун буд ака ҳамин бисёр интизор будам ки буровардан дар кори як ҷо суҳбат кардан ҳамин чиз нест дар мо. ман умед дорам ки оянда бо вохӯрему бо суҳбат кунем акаҷон. бале акаҷон, ягон савол надорам. беҳтарин подкаст аст ака. ҳамин қа гуфтаниам ки худованд барои кортиатона як проект шавад ки барои ҷомеа, барои соҳаи тарабхона як сабаби рушди беназир шавад акаҷон. ташаккури зиёд барои даъваттон. имрӯз меҳмони мо Искандар буданд. Искандар никнеймашон Искандар Шейф. дар омада фейсбукда дида метонен корошона, фаъолиятшона. ҳамчунин мутахассис вақти худашона дареқ надошта омаданд. раҳмат. то боздид барномаи оянда.